با 1000 روبل 10 بلیت، با 10000 روبل 20 بلیت، با 5000 روبل 50 بلیت اون میتیم. بعد میتونین که از خدمت آزاد باشین. شما در آف داخل نمیشین یگان وقت. خیلی احتیاط کنید که کدام روزی قطعی هم تقد نبردارند بعد депортатсият кунанд. Дига конкурс намекунам. Дороҳои табобатӣ аз ширкати Шифофармо барои шумо. Epimedyum Neopasta барои зиёд кардани қувваи мард. Дороҳои табиӣ барои фарбеҳ ва хароб кардан. Доруҳо барои дарди миён ва нест кардани варамиҳо. Инчунин доруҳо барои зиёд кардани риш ва мӯи сар ва инчунин ҳиҷома кардан. Ҳатман аз номи канали Юристиҷей муроҷиат кунед. Рақамҳо дар рӯи экран. Ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои канали Юристиҷей, барномаҳои Сорбон Сафаров. Умедвор ҳастам ки якояки шумо тансиҳат ва хонаобод ҳастед. Тамошобинони азиз, видеоро то охир шаб бо диққат тамошо кунед, аз хабарҳои нав огоҳ бошед ва ба саволотон ҷавоб бигиред. Вазири нақлиёт гуфт ки роҳҳои деҳотро дар ҷумҳурии Тоҷикистон чӣ гуна обод мекунанд. Роҳҳои нообод дар ҷумҳурии Тоҷикистон аз таваҷҷӯҳ дур нестанд ва вазорати нақлиёт дар ин самт барномае дорад, мегӯяд роҳбари вазири нақлиёти ҷумҳурии Тоҷикистон Азим Иброҳим. Ва вазири нақлиёти ҷумҳурии Тоҷикистон қайд намуд ки дар умум дар ҷумҳурии Тоҷикистон 26000 километр роҳ мебошад ки дар умум 14000 километри ин роҳ ба вазири нақлиёт тааллуқ дорад ва боқимондааш ба дигар муассисаҳои ҷумҳурии Тоҷикистон. Ва қайд намуданд ки тибқи қарори нави ҷумҳурии Тоҷикистон роҳҳои вайрона бояд ба ободкорӣ ва азнавсозӣ иваз гардонида шаванд. Ва камакак оиди финали конкурс гап мезанам. Касое ки маъқул набоша узр мепурсам ва касое ки билет харидагем бо диққат гӯш кунед. Ба вақти ҷумҳурии Тоҷикистон соати 21:00 рӯзи 10 август финали конкурси моай. Ҳозирашда билет ҳастай. Касое ки мехоҳанд билет бихаранд ай конкурси ма, картаи Сбербанк дар рӯи экран. И карта ба номи Мунис Хуршедович мебошад. Нархи як дона билет 200 рубл. Агар ки ба аксия билет бихарен, ба 1000 рубл 10 дона билетон метиҳем. Ва ногуфта намона, 3 нафари дигае ки аз ҳамада бисёр билет мехаранд, ба ваё дар прямои эфир мо пул туҳфа мекунем. Ба ҳамин хотир шанса ай даст натиҳен. Ба 1000 рубл 10 билет, ба 2000 рубл 20 билет, ба 5000 рубл 50 билетон метиҳем. Шанси калонай барои бурд кардан. Чектона дар инами рақамҳо WhatsApp дар равон кунед. Ҳамагӣ 51 дона приз дора конкурси мо. Финал рӯзи 10. Ҷасур нависондай: ака агар патента вақташда платид накунӣ, ягон ҳафта гузарад чӣ мешавад? То 2-3 рӯза аннулировад намешавад ва баъди 2-3 рӯз фикр мекунам ки аллакай аннулировад мешавад. Собиров нависондай: салом ака, агар ба Москва рафта 4 сол хонем, гражданство метиҳанд ё ки не? Дипломи Федератсияи Россия доштан яке аз асосҳое мебошад ки бо тариқи автоматӣ соҳиби шаҳрвандии Россия мешавед. Саид Гулов нависондай: салом Сорбон, 3 оператсия кардагира ба хизмат мебаранд, илтимос ҷавоб де. Оператсия то оператсияро дорад. Мисол мегирем, бинира ҷарроҳӣ мекунанд, баъд 1 моҳ соз мешавад. Ва боз ҳаст ҷарроҳиҳое ки вазнинӣ мумкин нест. Мисол корҳое ки нагрузка мешавад ба организм мумкин нестай. Ва барои ин гуна ҷарроҳиҳо аз духтур ҳуҷҷат дошта бошед ки шумо бояд кори вазнӣ накунед ё ки ихтона нагрузка натиҳед, баъд метавонед ки аз хизмат озод бошед. Садои ишқ нависондай: салом алейкум акаи Сорбон, ма дар Россия, ма да поиска омадагия, рафта альтернативи спорида метавонам, харида метавонам ваени билета. Агар дар ҳолате ки ҳамун рӯйхати муайянда барои номнавис кардан ҷо боша, бале метавонӣ ки ваени билет бихарӣ бо маблағи 26880 сомон. Фарух Нарзуллоев нависондай: ягон видеои ҳамира нафаҳмидам, ба худо фақат реклама мекунад, тамом. Ты бефаҳм бошӣ, ты бемафкура бошӣ, проблемаи ман нестай. Ман як дона зиёд реклама намемонам. Инакда мешавад ки хайдата реклама мемонам ва каседа ки маъқул нестай тамошо накунед. Разоқов нависондай: салом Сорбон, ман соли 2017 через суд ҷарима гирифта будам. 3 моҳа хона омадам, рафтам. Баъди рафтан ҳуҷҷатҳоямро барои патент супоридам. Ба ман отказной додан, яъне патент надодан. Гуфтанд ки выездит маҳкам мебошад. 2 сентябри соли 2018 аз Русия баромадам. Маро мутобиқи моддаи 18 депортатсия карданд. Акнун бо линияи ФСБ маҳкаму линияи ФМС кушодааст. Барои мо амнистия намешавад. Бо тариқи суд агар шидагӣ бошед, шумо дар авф дохил намешед ягон вақт.
Талабов нависондай: ака салом алейкум, агар мигратсионкаи фалшивӣ дошта бошӣ, ба метавонӣ граница бигзарӣ, тозааш бигирӣ. Илтимос ҷавоб де. Пешакӣ раҳмат. Бо агар кредит дошта бошӣ, метавонӣ Тоҷикистон бирай. Нашод кредит доштан, бале метавонӣ Тоҷикистон омада, лекин барои регистратсия надоштан, барои патент надоштан, барои мигратсиони картаи фалшивӣ, ман даҳбораҳо гуфтагиам ки то дар ягон ҷо тафтиштон накунанд, ҳеҷ ка въезди шуморо маҳкам намекунад. Не ки дар таможни 90% гарантия ҳастае ки аз шумо ҳамун ҳуҷҷатҳоро талаб мекунанд ва тафтиш мекунанд. Фаридун Қурбонов нависондай: салом алейкум, акама гости дуромадагӣ. Меша ки границаи Қазоқистон гузарам ва биём патент кунам. Меша илтимос ака ҷавоб ден. Айрӯи қонун бигирем, вақте ки шумо 3 моҳ местен дар Россия бо мигратсионкаи картаи гости, вақте ки аз Россия берун биромадем, бо баъди 3 моҳ ҳаққи дуромадан дорем. Андроид нависондай: додари ма бе граница патентша да тула продлит кард. Таға доштем. Хай эҳтиёт кӯ ки кадом рӯзи қатиям таға набардоранад, баъд депортатсият кунанд. Ба ҳар ҳол эҳтиёт кунед. Самир нависондай: салом, ҳозир дар метро регистратсияра проверка намекунанд. Ака ин чиза ҳамун касое медонанд ки ҳозир дар Федератсияи Россия қарор доштанд. Вақте ки мо дар ҳамун Москва қарор доштем, именно дар метроҳо проверка мекарданд. Ҳозир намедонам чӣ хешидагие. Беҳамто нависондай: бародар, бозии оянда да мошин мемонӣ. Фикр мекунам баъди дига конкурс намекунам ва фикршам кардагӣ нестам ҳозираш дар. Тамошобинони азиз, ба ҳамин барномаро ҷамъбаст мекунам. То барномаҳои дигар. Худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.